новобаста аз он ки шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон дар фазои амнияту сарҷамӣ баробарҳуқуқӣ ва адолати иҷтимоӣ зиндагии осоишта доранд, вале дар ҷомеа ҳастанд нафароне ки бо бофтану паҳн намудани маълумотҳои бардурӯғ иғвоангез мехоҳанд оромиву осоиштагии сокинони кишварро халалдор созанд. шаҳрванд Маҳмурод Одинаев соли таваллудаш 1962 зодаи деҳаи Боғаки ноҳияи Рӯдакӣ, сокини деҳаи ҳаёти нави ҷамоати деҳоти Ҳисори шаҳри Ҳисор аз ҷумлаи чунин нафарон аст, ки дар ҷомеа ҳамчун шахси моҷароҷӯ шинохта шудааст ва пайваста бо паҳн намудани маълумотҳои бардурӯғ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва сомонаҳои интернетӣ мехоҳад ғаразҳои хусусию сиёсии худро амалӣ созад. аз ҷумла ном бурда тариқи шабакаи интернетӣ ва расонаҳои ахборӣ хабар додааст, ки афроди ношинос шабона Шайх Муслимиддин Ризоев писари 24 солаи ӯро латукуб карданд ва ҳолати мазкурро ӯ ба фаъолияти сиёсиаш рабт додааст. аммо тафтишот ошкор кард, ки ҳодисаи латукуби писари Маҳмурод Одинаев ба фаъолияти сиёсии ӯ умуман рабт надошта, балки Шайх Муслимиддин Ризоев дар назди тарабхонаи шоми шуроби деҳаи шуроби ҷамоати деҳоти Сомони шаҳри Ҳисор дар ҳолати сархушӣ ба ҷавондухтар Саидова Шаҳноза Қурбоналиева соли таваллудаш 2002 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Қаратоғи шаҳри Турсунзода дарафтода ӯро латукуб намудааст. муҳофизи тарабхона Амиршоев Эмомиддин барои халос намудани ҷавондухтар аз чанги Шайх Муслимиддин Ризоев талош намуда, дар натиҷа байни номбурдагон муноқиша сар мезанад ва Амиршоев Эмомиддин Шайх Муслимиддин Ризоевро мавриди латикуб қарор додааст. мувофиқи санади судди тиббӣ Шайх Муслимиддин Ризоев ҷароҳати сабуки ҷисмонӣ ба саломатӣ бардоштааст. шоҳидон ва гумонбари ҷиноят асли воқеаро чунин иброз доштанд. ман ҷон Мамадов Ҷовидон дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи шуроби Афғон зиндагӣ мекунам. дар ҳамин тарабхонаи шоми шуроб ҳамчун муҳофиз кор мекунем. шаби 3-4 октябр соати 2 дар ҳами назди тарабхона будем. овози фарёди занро фаҳмида, ки мо мақсад ёрдам чен гуфта рафтем, дидем ки Шайх Муслимиддин Ризоев як духтара ба шата ба муш дар рувош дар шикамбор шудааст, маҷбурӣ дар мошиниш сувор кардани ай. ба мо бо ҳамроҳи коригаронмон гуфтем ки мақсад Шайх Муслимиддин накун, гуфтем мақсад ин ҷои корхона мақсад духтара назан. Шайх Муслимиддин дар ҳолати мастӣ қарор дошт ва ҳамаи моро дашноб кард, гуфт ҳаматона фалон мекунам. дар ҳамин ҳолат мо барои наҷоти духтара айдашти Шайх Муслимиддин кашида истовардем, ки Шайх Муслимиддин бо ҳамроҳи муҳофизи дигаримон ба каштал шуда, ин муҳофизи маро ин коригари моро як зада ба коригари мо Шайх Муслимиддин тела кардем, як шапалоқ зад. ман Амиршоев Эмомиддин аз шаҳри Ҳисор деҳаи Боғистон дар тарабхонаи шоми шуроб ҳамчун муҳофиз кор мекунам. шаби 3-4 октябр соатҳои тақрибан 2 як садое баромад, ки илтимос маро халос кунед. мо бо ҳамроҳи ҳамкорамон давидем, ки чӣ хабарай, ки ба сини мошин давида дидем, ки Шайх Муслимиддин Ризоев як духтарро ҳами аз мӯи сараш кашидаву шатақати зада кашисодай, ки биё бурем қатима дар мошин маҷбури шинондеста. духтар илтимос дора, ки маро халос кунед, илтимос маро халос кунед, маро мебарад маҷбурӣ таҷовуз мекунад. мо бо ҳамроҳи охранник аз дасти Шайх Муслимиддин духтарро кашида янима кардем. Шайх Муслимиддин дар ҳолати мастӣ қарор дошт, бо ман часпид, бо ман ба каштал шуду, маро як тазад, ман як шапалоқ задам, телаш кардам, хам шуду, биниашро қабиду, ба сини мошинаш давид, шишту рафт. Шайх Муслимиддин бори аввалаш нест, ки ба тарабхонаи мо меояд. як чанд бор омадагӣ буд, мисол духтароро ғам медод, клиентҳоро нороҳат мекард. мо аз ҳамин сабаб Шайх Муслимиддинро намемондем, ки ба тарабхонаи мо дарояд. ман Саидова Шаҳноза истиқоматкунандаи шаҳри Турсунзода деҳаи Аҳорун мебошам. шаби 4 ман аз павароти Ҳисор ба мошини Шайх Муслимиддин ба тарабхонаи шуроб омадем. вақте ки омадем ба тарабхонаи шуроб расидем, маро Шайх Муслимиддин аз мошин фаромаданӣ будам, маро фаромаданӣ намонд. гуфт ки пулаша натӣ, гуфт намефурӯӣ, гуфт. ва гуфтам ҳозир мерам ай дугонаам мегирам метем. та гуфт ки ту фурӯ мекунӣ. гуфт аввал рафтем як бор бо ман ҳамхоба шав, баъд
мебиёрум мепартом. Ман розӣ нашудам, гуфтам ози аз дугонаам гирам ба ту медиҳам гуфтам. Баъд рафсода будам, фуромада рафсода будам, ай мӯи сарум, ай румоли сарум, мӯи сарум кашида дар шикамам зада, болагаташ зада дар шикамам. Маро маҷбуран ба машинаш савор карда истода буд. Дод задам, нохост, овози маро фаҳмида охранникои тарабхонаи шуроб омада маро халос намуданд. ман Ризоев Шайх Маҳмурудович соли таввалуд 1996 24 ноябр сокини шаҳри Ҳисор кӯчаи Ҳилолӣ 17 писари Одинаев Маҳмуруд мебошам. ман ба тарафи шоми шуроб ҳаракат мекардам. дар раҳ ногаҳ як духтари ҷавоне маро манъ кард. ман вайро гирифтам. то гуфт гиҷо меравӣ. ман то шоми шуроба гуфт меравам. то шоми шуроба ман бурдам. мо расидем. гуфт даро гуфт дугонаи ман машаро гуфт айдурун баро дадурунай. ман дур омадам. пул набуд. бо бур омадам. гуфт бо будро гуфт пула ҳавай метиҳам. рафтум наёфтум. омадам ки дар дига мошин шишта рафта иста буд. ман айдири мошин кашидам, фурардам, якта задам ки бачаҳо давидан омадан тарафи ман. қатъи ман гуфтан накӯ, ҷанҷол бардоштам. ногаҳ мара задам. 3 нафар ҷавонзани дигар низ оиди ҳаракатҳои бадахлоқона ва дорои хусусияти шаҳвонӣ доштаи Шайх Мусулиддин Ризоев ба мақомот муроҷиат карданд ки нисбати онҳо низ Шайх Мусулиддин кирдорҳои бадахлоқонаро раво дидааст. ман дар ҳолати мастӣ қарор доштам. ман духтароро таҷовуз ва номус мекардам. паҳн кардани овозаҳо дар шабакаҳои интернетӣ вобаста ба латукуби писараш Ризоев Шайх Мусулиддин ва тобиши сиёсӣ додани ин ҳодиса иғво ва дасисаи навбатии Одинаев Маҳмурод мебошад. қаблан низ ӯ дар шабакаҳои интернетӣ маълумотҳои иғвоангез паҳн мекард, вале нишондоди шоҳидони ҳодиса асли воқеаро ошкор кард. оиди ҳолати мазкур аз тарафи раёсати тафтишотии вазорати корҳои дохилӣ нисбати Амиршоев Имомиддин ва Шайх Мусулиддин Ризоев бо моддаи 237 қисми 2 банди б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне авбошӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида вобаста ба кирдорҳои бадахлоқонаи Шайх Мусулиддин Ризоев корҳои тафтишотӣ идома дорад.